Салом дӯстон, хуш омадед ба канали ман. Имрӯз видеои мо сатракҳои Дубай, шарфҳо, румулакҳои фасон. Мо шаҳри Новосибирск, Хлокский 3Б. Инҷа дупара магазин остановка 19. Инҷа дукони мо духтаро. Ҳозираш ба плакатомон не, ин стрелкамон ки дари выходо мо духтаро. Режими кори мо ану то ҳафта рӯзи сешанбе выходной, дигар рӯз рӯзи кори духтаро. Номерои телефон, яъне WhatsApp, YouTube ҳама. Шарфҳои Дубай духтаро, органзаҳои фасони хушрӯ овардем. Инҳош нигин доре, не? Беҳад хушрӯ, пеш аҷоибот хушрӯ, сар ба хушрӯ меистад духтаро, яъне мешинад. Расцветкош ба аҳамияти духтаро, сари вай ба манекен ба кашамган хел хушрӯ наистод. Гуфтам биё ҳамин вешалка ба кашолка нишон диҳам, барои ки цветош маълум шавад. Инҳо калон калони хушрӯ духтаро. Инҳо ма чанд хат задагӣ, полный, намехе полный страза. Расцветкаша нигоҳ кунед, беҳад расцветкаш бисёр. Расцветка ки рӯи экранам бинед, наличи ҳаст 1100 рубли. Доставки ма аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон кунем шуд тариқи почти Россия. Куртои ипек ба аҷоибот хушрӯ меояд инҳо, барои ки нигиношини сангакош мувофиқи анамон куртаҳо ҳам материалакош мехе блескаш хушрӯ, яъне органзаҳо. Ами расцветкаҳо беҳад бисёр дидид, чанд намуд чанд намуд расцветкаҳои маъқултунед скриншот кара партоед. Инаш органзаҳои бенигин духтара, поинаш ба муҳракшай. Нозукагиҳо мехе блескаш хушрӯ духтаро, расцветкаҳое ки рӯи экран бинед наличи ҳаст. Отправки ма аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия тариқи почти Россия равон кунем. Шояд мо шаҳри Новосибирсканда отправка кунем аз Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия. Одамое ки дар шаҳри Новосибирскаед метавонед омада пеш почта дида харидорӣ кунед. Адреса мемонам комментария ба. Ами органзаҳои хушрӯи фасони поинаш муҳрдор духтаро. Инҳо обычниш не, обычниҳош не, лекин поинашон хеле муҳракашай. Кадом расцветкаш маъқул шумо ба скриншот кунед, номерои WhatsApp ман рӯи экранам сохранить кунед, кар WhatsApp мебурад, партоед, кадом расцветкаш маъқул, отметка монед, партоед, отправка кунем через почти Россия ба тамоми шаҳри Россия. Ами сохту намуда духташ духтаро, шарфако, шапочкаҳоям ҳай, ҳама шапочка гипсо, ҳама по цвети шапкачаҳо ҳай, резинка, яъне зажимако ҳаст. Видео мемонам то ба фикрам айдам буромад. Яъне ҳамхе органзаҳо, ҳамхе сохту намудаш анамин духтаро. Ки ба кадом расцветкаш маъқул партои духтаро. Поинаш муҳрдоракош. Кадом расцветка маъқул духтаро партоид, отправка мекунам ба тамоми шаҳри Россия. Чӣ қадр вақт буд ки видеоам набуд, видеоҳои пурра пурра набуд. Иншоалло ки пешпеш барои шумо видеоҳои пурра пурра мехе фаҳмо мекунам ки шутоби шумоям маъқултона выбор кунед. Сатракҳои хебе чиста пахта асартон намепарад, яъне нам фурдод намеғалтад, кашол намешавад аниқтараш. 850 рубл Турция духтаро, пахта чиста пахта. Нигинакошам оригинал хушрӯ. Ман размершам аз калониша нишон медиҳам, чӣ қадр размерош, расцветкош аҷоибот, расцветки хушрӯ. Ҳамаш цветакҳои баҳор пӯшак, мехе цветакҳои приятный, сочный, ки ба кадомиш маъқул скриншот кунед. Бинед хушрӯ аҳамияти духтаро. Ҳар як видео ки ман мекунам, масалан гуфта гузаштагӣ расцветкош бинед. Сеха сиёҳомоҳай, нигина сиёҳ, зард, сафед духтаро. Анами расцветка ҳамаш ҳаст барои фурӯш духтаро. Анами се намуд, яъне сиёҳомоҳай, нигина сиёҳ, зард, сафед. Ҳар сешам кашолкарагӣ барои фаҳмо шудани шумо. 850 рубли. Размерша нигоҳ кунед. Анами размери калонишу бинед чӣ қадр калон. Инҷа ба кашол кардам ки бо размерша хушрӯ нишон диҳам гуфта. 182 қариб духтаро. Як параш мехе нигини, нигинаша худаш ҷилошу бинед, ҳамаш Сваровски санг, сангҳо яъне шишагӣ. Бо ай намудаша инам пахтагин, асар намеғалтад духтаро. Материалаш тагаш хеле лапши рубчик мегӯяд, некис пахта меғеҷдиги не. Чор намуд аҳмин гулаш расцветкаш аст духтаро. Цветои беҳтарин, марҳамат, ки ба кадом расцветкаш маъқул скриншот кунед, партоед. Отправки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия тариқи почти Россия равон карда мешавад. Мана ин намудаша инаш бо аҷоибот хушрӯ як духтаро каплия мегӯяд ва яъне сангаша. Тагашам хебе пахтагӣ ниҳоям расцветкаи ки рӯи экран бинед наличи ҳаст. Ҳама видеоҳои мо пурра яъне фаҳмо, яъне пурра фаҳмо ки барои ки шумо бинед пурра фаҳмед ки чизе намуд, чӣ хел сохт, чӣ хел свет, чӣ хел размер духтаро. Бо ай намудашай нигинакошам хел дождик мегӯяд, бо айм хел аҷоибот полный ҳама ҷош нигин материалаш пахта 850 рубли. Ягон хел асарто намеғалтад инҳо чиста чиста пахта. Мулоимак хушрӯ современный. Ки ба кадомиш маъқул бошад, яъне авваланги органзаҳо ба ами нигина шардуш як аввала органза ки ки материалаш дига дига. Ки ба кадом расцветкош маъқул духтаро партоид отправка мекунем. Доставка тамоми шаҳри Россия ба 1 кило доставка 400 рубл. Шаҳрое ки дур ҳаян Хабаровск, Сахалин, Магадан, Находка, Амурский область, инҳо камтар доставкаш қимат аст, ки шаҳрошон дур духтаро. Инҳо двойной. Тагаш балаквал боло шифоновый духтаро, летний вариант. Хебе, чиста хебе барои гармиҳо. Боло шифоновый. Расцветка ки рӯи экран бинед наличи ҳаст духтаро. Ҳозир инҳоям хит продаж духтаро, барои ки бисёр газ духтаро гирифтиям. Хай молодёжный стило ҳар хел ки ба чӣ хел форад духтаро. Ин асартон намефурдод барои ки такаш хебе шифонаш яъне сахрни шифон мегӯяд. Шифоне ки асар намеғалтидагиҳо. Ана расцветкое ки ҳамаша мебинед рӯи экрананда, ҳамаш ҳай наличи ба ҳозираш ба. Выбор мекунед цветаша, отметка мемонед, ватсап ман ба отправка мекунед. Ҳозираш ба ҳамаш наличи ҳаст духтаро, метавонед яъне заказотонро кунед. Сатракҳои хушрӯ, шарфакҳои хушрӯ, румолакҳои фасона иншоалло а канали ман меёвед. Пеш-пеш ҳоли ман видео мекунам бо шумо ба ин партия бо қабул мекунем ин ҳафта иншоалло, ин ҳафта нишам бо ҳамаша видео мекунам барои шумо. Инаш рӯяш хеле ранги гармошка гафри мегӯяд, инам як намуд фасон, блескаш хушрӯа, ранги рӯяш блескаш органза боин. Ранги блескаш органза боин, расцветкаҳош нигоҳ кунед чӣ хел расцветкаҳош ҳай, расцветкае ки рӯи экран бинед наличи аст ниҳоя. Отправки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон карда мешавад духтаро. Нӯҳ даҳ намуд цветаша, яъне расцветкаша аст. Барои паплинако ки пӯштанд духтаро, барои куртои фасон ки пӯштанд, ба ҷойбот хушрӯ балаквалша мепошид, дар ин куртуба меандозед, а болош ин шарфикши мепартоед, аҷоибот хушрӯ мешавад духтаро. Марҳамат кунед ки ба кадом расцветкаш маъқул партоед, отправка мекунем ба тамоми шаҳри Россия духтаро. Дароз дарози хушрӯ. Мана ин намуди шифоновиш духтаро. Сар ба чӣ хемиста. Инаш анмухол ваяш. Шифонови мана зебо ман нишон медиҳам. Яъне гафриша чӣ хемиста. Инашам шифонови духтаро. Хеле кушода ки нағз. Ама ин живой видео кардагима духтаро, скриншот кара партоед, барои ки основной живой видео ҳаст наличи ба бисёре хел сари материалҳо мемонам, мумкин расцветкош нест. Ман барои шумо фаҳмошнаги сари одама чӣ хел меистад, яъне пӯши чӣ хел меистад, намуду сохташ барои ҳамин астам бисёртар мемонад. Ҳамин расцветкое ки мебинед живой видео кардаги ман специально ҳамон скриншот кара партоед. Ман медонам ки ҳа ин цветҳо монанда ҳаст. Мана инаш яъне гармошкае ки буд, гафри бо инаш духтаро расцветкаҳош. Пушташ духтагӣ ранги шапка бо ин мана меанзид калтома тамом хе мепартоед. Моддааш анамин, яъне стилаш ам хел намуду сохту духташ яъне. Ана расцветка ки рӯи экран бинед, яъне наличии ҳаст. Отправки мо ба тамоми шаҳри Россия ҳаст, бо Новосибирсканда худомо. Шарфи харир духтаро, аҷоибот фасонагинам 1000 рубли расцветкашу бинед, 5та расцветкашай 1000 рубли ҳа Дубай духтаро. Гулош зинда зинди хушрӯ. Анами расцветкаҳо ҳаст наличии ба духтаро, маъқулатона скриншот кунед, партоед. Гулаши нигоҳ кунед, чӣ қадар гулои хушрӯ, тулпан. Панҷта ми расцветка. Бо анан шарфҳои Дубай духтаро ҳаст. Таги қуртқаш духтагӣ Дубай фасони хушрӯ, материалаш маечный. Лекин ҳама цветаш нест духтаро, рости гап, ҳама цветаш намонд. Видео ман снимать кардаги будаму барои фурӯш уже гузошта будам. Магазин ба магазин бисёри расцветкаши ман фурӯхтам. Бо духтаро ки ҳастиянд бисёр мепурсанд. Хай скриншот кунед шумо партоед. Ман будагиша ҳай мегӯям, набудагиша нест мегӯям. Барое ки инҳои ман бисёршо дута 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 барои тӯю маъракаҳо гирифтан. Хе под цвет гирифтан. Ду кас як хела шудаю. Ами точно серыйш нест, рости гап. Ам хел коричневыйшай, молочныйш ҳай. Хай хулас маъқулатона партоед, ман мегӯям ки кадом цветаш мондагӣ, кадомиш мондагӣ не духтаро барои фурӯш. Дубай инҳо фасони хушрӯиҳоям фасон духтаро молакҳои. Таги қуртқаш духтагӣ болои сартоми партои тамом. Стилаша не. Аз ман нишон медиҳам тарзи пӯшиданаш чӣ хел. Ман хел шарфи тайёр, хел меанзид. Гирди сартома тоб мехӯронед. Чӣ хел форад? Гирди сартома тоб мехӯронед, гарданатон қати мегиред. Чӣ хел худатон маъқул бошад духтаро. Мана бо ин шифонҳои Дубай ҳай духтаро. Ду тарафа, яъне ду тараф пошида мешавад. Хоҳед ин парашам пошед, хоҳед вай парашам пошед. Инам бисёр цветаш монд, ки не 4-5 намуд цветаш монд тамом духтаро. Ду тараф пошида мешавад, хоҳед ин тарафашам пошед, хоҳед ин тарафашам пошед. Мана ин кабуташам ё хоҳед кабуташам пошед, хоҳед тарафи сиёҳашам пошед. Ду тараф пошида мешавад. Шифони тоза духтаро, чиста Дубайиҳо. Никиноша нигоҳ кунед чӣ қадар хушрӯ. 1300 рубли духтаро. Не. Хай партоид, ман будагиша мегӯям. Накиз бисёр мондагӣ не айн цветоям. Рости видео мегирам то видео ютуба мондана бо магазин мефурӯшам ё масалан хай клиентое ки ҳастиян оптом ҳама гирифтам фурӯхтагиҳоянд дига шаҳрҳо ҳамаҳо метиям. Барои ҳамин чӣ гӯям, ҳамин ҳозирашба партоид мегӯям. Мана шарф румалкаи атласной. Инҳо калон духтаро, майдача не. Ручной работа, мана ручной работа духтаро, дастаки духтагӣ. Размераш калон 1, 1.5 ба фикрам. Майдача не румалчи 90 ба 90 не, калон калон духтаро. Болои сараш анам хел шохакай болои сартома ҷойбот хушрӯ биёд. Ҳеҷ чиз нест, фақат шохакашай. Хайна бо утюгзани хушрӯ ман кушодамо а пакет видео кунам иҳоя. Расцветка ки рӯи экран бинед, лечи аст. А ин сиёҳе ки моҳакча якта мондагӣ, дигариҳош анаиҳош анам хел болои сарашанда шохаки гулҳай. Анами расцветкаҳош ҳай наличива. Бо айн дубайё ҳай духтаро. Аҷоибот инҳоям фасони хушрӯ. Нигиноша худаш ҷилош маълум видеонда. Ман видеоҳои обычный мегирам духтаро. Ягон хел свет даровардаю, масалан, ягон ҷило даровардаю, не, обычный видео. Инҳо дубайёи хушрӯ, нигинош Сваровски. Шифонҳои калон калони хушрӯ барои тӯю маърака, барои модару апаҳо. Мепурсанд ки шарфҳои фасон, баъзеҳо хел ваҳошон стилошо хел ки фақат шарфкҳои Дубай, хел страза доро, хел необычныйҳо мебанданд. Марҳамат духтаро. Модаро пурсида буданд, дина апаҳо чанд кас навистанд, ки чӯба румолҳои видео намекунед, видео намекунед. Ман имрӯз видео кунам. Касоне ки ба дар кор бошад, маъқулатона партоед, скриншот кунед, партоед. Ба румолҳои Дубай хел ваҳо сахт бисёр вай не духтаро. Бисёр бисёр намегирем, цветоша кам кам мебиёрем. Масалан 4та, 5та, 6та мебиёрем ки чтобы инҳо Редки редки пайдо мешавад. Якбора постоянно мо чизе мегирим, гӯем намеёвем айҷош духтаро. Чизе ки нағз бошад, як бор рости гап ёфт мешавад. Барои ҳамин нигоҳ кунед. Гирбишинакҳои чиста гирбишини тоза духтаро. Калон калониҳо, калонши нигоҳ кунед чӣ фасон. Материалаша пеш бинед. Гирбишини тоза барои занакҳои калон, барои модаро, апаҳо ва хушрӯ инҳо. 1100 рубли гирбишинои тоза. Расцветкаш ба аҳамияти расцветкое ки рӯи экранам бинед наличи ҳай. Ами расцветка ҳаст. Инаш бо нигиндор духтаро. Инам хушрӯ. Сваровский санг. Ҳамааш санго шишагӣ тоза духтаро. Ягуда. Хайку шифониви хеваҳо барои тӯю маъракаҳо, барои масалан вай хушрӯ ин чизо, барои хел нарядниҳо хушрӯ барои тӯю маъракаҳо. 850 рубли. Ина хоҳед пушт баста метавонед, хоҳед сатра кара. 95 бараш духтаро. Ман размерошам гуфтиям духтаро як бора, барои ки барои шумо фаҳмо шавад. Инҳо сахт калон не. Фирми Кашка. Гирдашим хел муҳракош хуш, рӯи нозукак. 850 рубли. Яъне ми расцветкае ки рӯи экран бинед наличи ҳаст. Пуштбандӣ бам беҳад фасон. Сатркунӣ бам хушрӯ духтаро. Инҳо 600 рубли қити шапочкаш кнопка дору молоко духтаро. Кнопкача. Материалаш лапша. Ман ина чиқа чиқа фурӯхтагӣ одамое ки тупоштагӣ медонанд. Чизи нағз духтаро. Об шӯру молокои. Хати шапкачаҳош, яъне шапкачашам хатиш 6 намуд расцветка ки рӯи экран бинед наличи ҳаст. Мана сохту намуду духташ. Хоҳед кнопкаша пеш кирм пошид, хоҳед пуштбам кнопкаша задам пошид. Мана чанд хел вариант кира пошта метавонед духтаро. Хоҳед а пушт мебандед бе ягон чиз. Расцветкае ки живой экран маъқултон скриншот кунед партоед духтаро. Хел сохту намуду духташане духтаро. Ромалакои фасон бо духтаро марҳамат 1100 рубли. Расцветкаш рӯи экрананда. Отправки аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон карда мешавад. Тагина монанди вай харир нусқа. Расцветка ки рӯи экран бинед наличи ҳаст духтаро. Инҳам современный скромный рӯмолакои. Ана инҳо шифончои бо аҷоибот хушрӯяк. Пушти сарбандӣ ба хушрӯ духтаро. 600 рубли. Рӯмолчои нағз закак духтаро. Аллакай рости чиқа чиқаша меҳои фурӯхтем. Инҳош бошад 850 рубла духтаро. Размераш калони 90. Хестраза доро. 8 намуд расцветкаша аст. Нигинош намерезад духтаро. Нигинош мустаҳками хушрӯ. Ами расцветкаҳо ҳаст барои фурӯш. Шифонви духтаро. Нозук расо инҳоям гулчош хушрӯ хушрӯ сарба зебанда духтаро. Расцветкаҳошон бинед. Ами расцветкаҳо наличи ҳаст. Ромалакҳои Дубай духтаро. 1300 рубли. Нигоҳ кунед, чӣ хел хушрӯ поинакош. Хел. Инам духтаро рости бисёр мондагӣ не, расцветкаша махул кара партоед, мебинам. Инҳоям цветаш кам монд, аллакай фурӯхтем бисёри расцветкоша. Ҳам чиста Дубай. Поинаш муҳраки хушрӯ, помбалх. Поине ки материалаш помбалх нею. Нигоҳ кунед, дар пеш материалаш чӣ хел. Тагаш шифонови, гулакош бихел гулакои зинда зинда боин. 1300 рубли. Румалакое ки мана фасони хушрӯиҳоям 900 рубли. Гирибишим монанд материалаш, духтаро. Шифонем, хел ранги гирибишим боин. Кадом расцветкаш маъқул бошад, скриншот кунед, партоед, духтаро. Инҳоям нозукак румалакои хушрӯа. Отправки ма аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия тариқи почти Россия равон карда мешавад. Мо шаҳри Новосибирсканда, улица Хлокский 3Б. Хлокский рынок бозора, яъне мо пешанда магазин остановкая 19 рӯ ба рӯш мо, духтаро. Румалкои фасони хушрӯ 900 рубли, духтаро. Инҳо аз сар намеғалтад. Кадом расцветкаш маъқул, духтаро, скриншот кунед, партоед. Номерои ватсапи ман рӯи экрананда. Отправки аз шаҳри Новосибирск равон карда мешавад. Анамин рӯи экрананда медидиги расцветкаҳо ҳамаш ҳаст барои фурӯш, духтаро. Анами расцветкаҳо нигоҳ кунед, кадомиш маъқул бошад, партоед. Ман пурра видео кардам, пурра видео нигоҳ кунед, фаҳмо. Расцветкаҳош, яъне намуду духтош ҳамаш фаҳмо барои шумо. Маъқулатонро скриншот кунед, партоед. Аниҳо ромолои харири калон, духтаро. Ромолокои фасон, духтаро. Беҳад одам зебан ми ромолоко. 5 намуд расцветкаша тамом шудагӣ буд, духтаро. Бо ҳафтор получат кардем расцветкоша. Кадом расцветкаш маъқул бошад, скриншот кунед, партоед. Отправки аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон карда мешавад, духтаро. 5 намуд ами расцветкаш аст барои модаро, беҳад фасон инам. Хеле тӯраг овардем бо, духтаро, сетка 1000 рубли сеткаҳош, таганги гипсаш 400 рубл. Хоҳед ҷудоӣ мегиред, хоҳед қатъӣ мегиред, яъне ҳар душа мегиред. Чӣ хел тагаш ба форад маъқулатона, яъне гипсаша метиҳем. Сиёҳ хоҳед сиёҳ, сафед хоҳед сафед. Чӣ хел гипс форад, яъне тагаш ба гирифта метавонед шумо. Сеткаҳо 1000 рубли, гипсака 400 рубли. Яъне отдельно фурӯхта мешавад. Хоҳед гипсаша отдельно мегиред, хоҳед яъне сеткаша отдельно мегиред. Отдельно фурӯхта мешавад, духтаро. Общий агар ҳамаша мегирам гӯед 1400 рубли. Рӯшба нависта мондагӣ, духтаро, рӯи экрана навистагӣ. Сеткаш 1000 рубл, гипсаш 400 рубл гуфта, духтаро. Расцветкаша нигоҳ кунед. 10 намуд расцветкаш аст. Ҳама гипсҳои тагаш ба таги ҳамаш ба ҳар хел пошонда, яъне видео кунам, чӣ хел худатон ба маъқул бошад мегиред. Яъне гипси сафедми, сиёми, коричневыми, бежевыми. Гипсҳоям тоқа фурӯхта мешавад 400 рубли, духтаро. Хел сеткаҳо. Ки ба кадом расцветкаш маъқул, духтаро, скриншот кунед, партоед. Мана гипсакои намудаш, духтаро. Без сетка, яъне 400 рубли. Сохту намудаш. Ин намуду сохту духташини. Бо ин румалакои фасон овардим, разрез дорад. Духтаро, як бор овардагӣ будам, разрезаш нигинаш дига буд. Инаш бо тамоман дига аҷоибот, нигинаш хушрӯ, духтаро, нигинаш бинед чӣ қадр хушрӯ. Расцветкаш беҳад бисёр, кадом расцветкаш маъқул бошад, скриншот кара партоед, духтаро. Хеле разрез дорад, хушрӯ як пари китфатон биёд разрезаш. Болош хеле ранги вай, манжетки хушрӯ, ман нишон медиҳам, таги қуртуқаш чӣ хел. 12 намуд расцветкаш аст, духтаро, материалаш хебе. Мхе манжетак, мана таги қуртуқаш. Иксакчам таги қуртуқтон ба. Ами расцветка ки мене наличие аст, духтаро. Отправка аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон карда мешавад, духтаро. Расцветкаш кадомиш маъқул бошад, скриншот кунед, партоед. Ин модели нав, ҳали видеои сари моделанда караги набуд, аст ки нав бромад, ман получат кардам, модаша не хел мистад, духтаро. Накиз нигинаш бо айни хушрӯтар. Барои ки инҳо нигинаша нигоҳ кунед чӣ хушрӯ буд, накиз духта сохташа ми саранда мехе мистад, духтаро. Нигинаш ники аҷоибот хушрӯяк. Расцветкое ки живой видео дидид, наличие аст, духтаро. Айн ромалако бо получат кардем, духтаро. Барои баҳор пӯшидан удобный, 550 рубле. Кадом расцветкаш маъқул бошад? Стоитон се намуд, яъне видашай, гуч навистагишай, квадратикашай, бо мхе рахрахакашай, духтаро. Намерезад нигинош. Материалаш Калифорния мустаҳками нағз. Ки ба кадом расцветкаш маъқул партоид, отправка мекунам ба тамоми шаҳри Россия, духтаро. Хай румол бисёр, на танҳо ми видеои кардаги ман румоло ҳаст, дуконанда дукона беҳад румол бисёр, духтаро. Румолои рӯи хону пӯшак, румолои хебе пахтагӣ, нои калон калон, румолое ки масалан сатро намуд намудаш, бе нигин нигин дор, румолокои гипсако ҳай хелаш ки аморо ҳай занҷирак дорако, шапчико намуд намуд, духтаро. Чиз бисёр, просто ҳар якиша кам кам видео мекунем ки барои ки чӣ хел кунам, барои шумо фаҳмотар шавад. Лекин бовар кунед, дуконба бит ҳама намудаш меёбед, хел хел румол сатрой меёбед. Беҳад бисёр, вибор бисёр. Ҳаракат мекунем ки ами вкусҳои занҳое ки заказ мекунанд чиз биёрем. Румолко барои рӯи хонупошӣ, барои масалан ҷез ба додан, як кас ба додан, як кас ба туҳфа кардан. Ана хелобам ҳаст. Румолое ки масалан бе нигин, бе ҳеҷ обичниҳо ҳаст. Румолокое ки масалан нигин дорокое ки пештар видео мекардам, ҳамон намудоҳои жемчуку, масалан бе жемчуку, гулу бе гулу, тамоми намуд ҳайкор. Агар одаме ки шаҳри Новосибирсканда ҳаид, метавонед омада пеш почта харидорӣ кунед, духтаро. Дига шаҳранда ҳаид, отправка мекунем тариқи почта, духтаро. Качествоаш ҳамаш беҳтарин румолоко. Одаме ки ҳама сатр гирифтан бошанд, румол гирифтан бошанд, бовар кунед ҳузур кара мепошанд, барои ки качестви нағз меорем румоло. Ҳаракат мекунем ки качествои нағз, нархҳои дастрас барои шумо дӯстон яъне пешкаш кунем. Иншоалло бо ҳаракат мекунем ки тез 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 бо видеоҳои беҳтарин барои шумо кунем. Чанд вақт буд ки либоскои распродажам накардем, чанд вақт ки тамоман ютубандам набудем. Иншоаллоҳ бо дастгири шумо бо ҳаракат мекунем ки пешина боин, яъне тез тез видео кунем, распродажҳои калон кунем барои занҳо. Мисол тамоман бовар кунед видео кунӣ ба камтар ваям нарасид. Имсол бо ҳаракат мекунем ки видеоҳои хушрӯ, видеоҳои распродажа, видеоҳои нархҳои дастрас тайёр мекунем, насиб бошад. Барои ҳамин имрӯза видеои мо ҳамин буд. Барои шумо кадом чи ки маъқул бошад, скриншот кунед, партоед, ҳамаш ҳаст наличи. Ба видеое ки гуфту гузаштам, бисёри светкош нест, аниҳоши скриншот кунед, партоед, мебинем бошад, отправка мекунем тариқи почти Россия, духтаро. Ана мин буд имрӯза видеои мо, духтаро. Боқӣ саломат бошед то видеоҳои оянда, дар паноҳи Худо бошед.